Ассалому алейкум, бародари азиз. Ин абеки навбатияй айнолай шикатур буд меша ба дашт сайр меша. Бародароя чия гуфтамонум ки ҳамин шикатуру кладка дар дарини об шидагавор намедурояд. Ё мақсад аделняй шикатура мекунем ба обши баъди шикатур мешавад. То охири навора тамошо кунем, мебинем ки чӣ мешахонам. Ассалому алейкум дӯстони азиз. Инак объекти навбатиро иншалло ки меспорем. Ҳамумаш полкачои шишагӣ душам бачаҳо ҳастанд, мекунам бачаҳо занг зане кадомида душкабин дар кор боша ҳастанд. Инҷа бо отдельный туалет, умывальник. Бародарон мерем далчи кухняша дар калидор бовардем. Бародарон хона 70 квадрат айда бигем. Кухни услугаи мебелчикам дорем. Кухни гарнитуруш ай дисплей российский. Инҷа спальни детский. Спальни детский. Ин заказ ҳами аввали заказ бародар дар дилаш чизи чора дошт. Ҳамин чизи чора истибокаш, ҳамин чизи чора ховай. Ин залаш. Инҷа пай телевизор кардем. Мерем далши. Ин спальниш. боқӣ дар амони Аллоҳ. Аллоҳи меҳрубон нигаҳбон тамошобардаро. Лайка ҷақидан ҳаётон набурорен. Ин ҳамаш мебелош заказ хадия бародаро. Инҷа ба иншалло диван мешавад, насиб карда бошад.